4 бачаи паланги банғолӣ дар аввали моҳи октябри имсол дар боғи ҷонварони санхорхе дар шаҳри Сюдад Хуарес наздик ба марзи Амрико ба дунё омаданд. ба гуфтаи парасторон, навзодон солим буда хуб ба воя мерасанд. феълан ҷинси палангбачаҳо маълум нест, зеро модарашон онҳоро ҳамаҷониба ҳимоят карда, ҳангоми наздик шудани бойторон ғуриш мекунад. таваллуди палангбачаҳо бароимон хабари хуш аст. ин ба он маъност ки зиндагии ҷонварон дар боғи мо хуб мегузарад. ба зудӣ хоҳем фаҳмид ки чанд нар ва чанд мода ба дунё омадааст. палангҳои банғолӣ дар Ҳиндустон, Непал, Бутан ва Бангладеш ба сар мебаранд. палангҳои банғолӣ дар зери хатари нобудшавӣ қарор дошта, дар олами вуҳуш на бештар аз 2500 сар ҳисоб шудаанд.